Салом алейкум, савдогарони азиз. Чӣ бояд кард баъди регистратсия? Баъди регистратсия ба почтаи худ даромада як бор месанҷем, ки аз бозор бояд паёмак омада бошад. Ин намуд паёмак бояд биёяд аз бозор баъди регистратсия. Тафтиши профили шумо, тафтиши мағозаи шумо дар муддати як рӯз мегузарад ва баъд аз тафтиш ба шумо ин намуд паёмак меояд. Здравствуйте, поздравляем ваш запрос на создание учетной записи. Продавца был одобрен. После того, как мы просмотрим вашу информацию, мы опубликуем ее на нашем сайте. Бинед ки дар ин ҷо логин ва пароли кабинети инфиродии савдогар аст. Ба ин саҳифа мегузарем ва мебинем ки як намуд панел администратора кушода мешавад. Хоб, логинро ва паролро аз ин ҷо копия карда дохил мекунем дар ин ҷо ва метароем. Бинед ки срок действия вашего пароля истёк мегӯяд. Дар ин ҷо бояд як пароли нав, пароли худро монем. Ман масалан дар ин ҷо менависам пароли худро ва саханитро зер мекунем. Хоб, ба кабинети инфиродии савдогар даромадем ва мебинем ки якчанд қадамҳои сар кардан ҳаст инҷо. Зер мекунем ба тугмачаи настройки профиля. Агар ба шумо забони русӣ камтар қиин бошад, шумо метавонед дар ин кунҷ тугмачаро зер карда забонро алиш кунед ба тоҷикӣ. Бинед ки мебинем дар ин ҷо имейлимо, пароли рамзи навнавиштаи худамон, забон, кадаме ки ба шумо осонтар бошад, ному фамилияи шумо, рақами телефонӣ ва адреси худатон ё мағоза. Баъдан ба тугмачаи дар ин кунҷ зер мекунем ва тугмачаи информация про продавца медароем. Дар ин ҷо якчанд чизро бояд алиш кунем. Масалан, дар ин ҷо бояд логотипи худро партоем. Ва савдогарони азиз, аҳамият диҳед ки фақат ин логотипро шумо бояд алиш кунед. Тамом. Дигар логотипҳо ба шумо зарур нест. Дар ин ҷо мебинед ки тарифный планам алиш карда мешавад ва мегзарем ба қисми дигар. Дар ин дуюм қадам мебинем ки талаб мекунад ки добавьте товары. Шумо метавонед ҳамин ҷо товари худро, бори худро сар кунед партофтан. Зер мекунем ба тугмачаи создать товар. Хоб, дар ин кунҷ мебинем ки як тугмачаи добавить товар ҳаст. Инро зер мекунем ва метавонем дар ин ҷо як бор созем барои пример. Масалан, футболка цвет серый. Дар категория мебинем ки ё метавонед нависед номи категорияро. Хоб, ин категория одежда дохил мешавад. Мужская одежда агар мардона бошад, женская агар занона бошад. Мо ки масалан дар мужская одежда мепартоем. Нархро мемонем. Масалан 100 сомон. Дар бораи боратон як-ду калима менависед. Суратҳояшро дар ин ҷо мепартоед. Дар ин ҷо дар ин ҷо бояд нависед чанд то
چند تا بار شما آورده به склад سپردید. پیش از سپردن شما باید اینها رو سازید و وقتی که شما بار رو سپردید در склад، администратор قبول میکند بار شما رو و بار شما در سایت پیدا میشود و در приложение. در اینجا دیگر یکون چیز در کار نیست. مثلا یکون صورت گیریم موزه. زیر میکنیم создать. خب خب بعدی که بار رو ساختیم میبینیم که در статусе борда нависаги аст ки требует проверки. Дар ин ҳолат бори шуморо администратори бозор месанҷад ки ягон бори ғайриқонунӣ набошад. баъд аз проверка, масалан вақте ки бори шумо ки проверкаро гузошт, як бор месанҷем ва бори шумо вақте ки статусаш ба включить гирён мешавад, бори шумо проверкаро гузоштааст. хуб медароем ва якчанд параметри дигарро хуш мекунем. Масалан, агар шумо боратон якчанд размер дошта бошад, дар инҷо хуш мекунем ки масалан размери S будааст футболка, метавонем размери L, M, XL ва дигар размерҳоро хуш кунем. дар рангҳо метавонем бинем ки агар масалан шумо футболка на танҳо серии цвет доред ва масалан ранги сиёҳ ҳам дореду сафеду кабуд доред, шумо метавонед инҳоро хуш кунед. баъд меҷоқем пахш мекунем ба тугмачаи создать 15 вариаций. мебинем ки инҳо пайдо шуданд. тугмачаи сохранитро зер мекунем. як бор обновить мекунем саҳифаро. тугмачаи товар зер мекунем ва як бор дигар товаре. мебинем ки ҳамаи вариатсияҳои бор пайдо шуд, яъне ки футболка ранг серии S, размери S, L, M, XL, ранги дигараш масалан инаш ранги дигар будагист, размери L, M, XL, S ва дигару дигар. хуб дигар бухгалтерский учет. дар инҷо шумо метавонед бинед ки чӣ намуд транзаксия гузоштагӣ аст. хуб масалан агар шумо ягон чи дар фурӯш мондед, метавонед тугмачаи запросить вывод средств зер кунед ва масалан нависед ки чанд сомон аз баланси шумо ба шумо равон карда шавад, масалан 100. ва тугмачаи создатро зер мекунем. мебинем ки як запрос дар инҷо пайдо шуд. 100 сомон аз баланси шумо не подтвержден статус. вақте ки администратор инро месанҷад, тафтиш менамояд ва сумматонро бар як чиз дигар савдогарони азиз, як бор дигар запроси вывод средств мекунем ва менависем ки чанд сомон аз баланси шумо бояд ба шумо равон карда шавад. дар комментарий менависем масалан дар душанбе сити шумо ё дар алиф. хуб агар шумо хоҳед ки дар алифатон партоянд, менависем рақами телефониятонро ва менависем кадом банк, масалан 992 рақамҳои телефонӣ душанбе сити ёки алиф банк. тугмачаи создатро зер мекунем ва сабр мекунем. администратор тафтиш мекунад запроси шуморо ва
وقتی که запрос شما رو یعنی که پول رو در شما روان میکنند از همین کارخانه статуси запросатон алиш мешавад ба выполнен ё дигар. خب در настройки шумо бояд савдогарони азиз способи доставки шумо ба зарур нест, аммо бояд файли дароед ва дар ин ҷо бояд паспорти худро партоед. чӣ тавр ин корро бояд кунем? тугмачаи ин намуд загрузить файли зер мекунем ва аз телефон ё компютери худ паспорт копияи паспорт ёки электрон версияи паспорти худро бояд дар ин ҷо партоед. хоб дигар ягон чизаш намунд. дар главной панели шумо метавонед бинед ки имрӯз масалан чанд чиз фурӯхтед, чанд бор доред дар витрина, кадомҳояш дар склад супоридаги нестанд, кадомаш дар проверка, кадомаш нагзашт проверкаро. дар ин ҷо шумо мебинед ки метавонед тугмачаи смотреть заказеро зер кунед ва метавонед бинед ки кадому кадом борҳоятонро заказ карданд, последние закази ҳамон чиз. дар ин ҷо метавонед бинед ки агар тарифни плани процентҳоро гиред, шумо метавонед бемалол чанд бори шумода зарур ҳаст партоед. дар фоидаи сумматон ҳам ягон лимит нест. дар ин ҷо кай даромадед, соати чанд ва ҳамин чизҳоро ҳар як кори шумо дар ин ҷо мисли дневники электронӣ менависанд. тамом савдогарони азиз,